салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, ҳамаи шуморо ба омади иди Қурбон табрику таҳният гуфта ба шумо сарбаланди хонавободӣ орзуманд ҳастам. Идора чӣ хел гузаридем бардорҷон? Ҳама хуб аст? Алиф шариф муборак як маротиба дигар ба шумо. Дуюм рӯзагии ид аст. Медонед чӣ гуна квартираҳои имрӯз аст дӯстон? аз ваҳдат аст, аз душанбе, аз ҳисор. Хулосаи гап аз наздикии душанбе аст ҳаминҳо. Ва шахсоне ки нав омадед, хоҳишманд ҳастам дӯстон як донаи лайк ва ҳатман обуна шудан фаромӯш накунед. Бошад квартираҳое ки хонаҳо метавонед ки барои дар савдо гузоштан дар рақамҳои рӯйнаварбуда дар WhatsApp, имо дастӣ ва Telegram метавонед ки муроҷиат кунед. Ба эълони аввал мегзарем дӯстон, бубинед чӣ хел хонаи арзон. Хонаи ва квартираи арзон боз плюси ду ҳуҷрага аст. Дар ваҳдат аст дӯстони азиз, ана ҳамин квартираи фурӯшӣ. Дар доми 6 ошонага ҳамин квартира бошад дар ошонаи шашум. Каму беш боз дӯстон ба худаш кор дорад баъд аз харидорӣ кардани ана ҳамин квартира. Дар наздикии чораҳаи Файзобод Сомониён меган, дар ваҳдат чунин ҷой ҳаст дӯстон. Иборат аз ду ҳуҷра, шашум ошона, 45 метри квадрат дар ошонаи шашум. бача 235,000 сомонӣ айни ҳол гуфта истодан боз муомила дорад. Нюкнай трезен ё мектами шаҳр намоён мешавад. Хулоса ҷои обод аст, манзили макони хуб, мактаб, мағоза ё мушкил намешавад дӯстон. Аки мегирен камтарак бардору исӯзу кор дора. Масъалаи ями рубучин кардан уборкаш хулоса. Рақамҳои 071 96 98 98 акаун WhatsApp дора, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Мегзарем ба эълони дуюмон дӯстон, 6 дона эълон аст. Боз квартираи фурӯшӣ дар ҳисор аст, дар 8 микрорайонаш. ҳисор ба душанбе низ наздик аст. Бубинед ака дӯстон, дар ошонаи панҷум, дом бошад 5 ошонага, ин ҳам дар 5 ошона. Дар инҷа лифт нест бардоро. Лифт дар кор нест, чунки ошонааш балон ошонаи бад нест. Ду комната дар 5 40 метри квадрате ремонтш идеални кардагӣ. Қоидави ду комната 295,000 сомонӣ квартираи ништияк. ина марҳамат метавонед ки шумо баъд аз гирифтан даромада адуши зиндагӣ кунед. ана ҳамин домо аст хулоса. ин тарафа ҳама нав кардагӣ, мушкил нест. Обу барқ дорад дӯстон, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикии ҳуҷҷатош 100%. ҳамон ҳуҷҷатхонаш бошад дӯстон як аст. Оби гарм, оби хунук, оби нарм ҳамаш аст. рақамҳои 003 33 70 96 WhatsApp дора акамон ва ҳам дасти марҳамат метавонед ки шумо айни ҳол занг зада муроҷиат карда рафта хонаро аз наздик бибинед. Дар ҳисор дар 8 микрорайонаш. мегзарем ба эълони сеюмон дӯстон. дар ваҳдат бохтар 31 гуфтани чунин манзил макон ҳаст. ина фаромӯш накунед. вақте ки агар дӯстон наворо мефаҳмонам, то агар боз нафаҳмиден, рақамҳои 975 12 90 00 дар WhatsApp яка занг зада муроҷиат кунед. шахсоне ки дар шаҳри Русия бошад, агар ина марҳамат. дар ваҳдат дар бохтар 31 чунин ҷой иборат аз як ҳуҷра дар ошонаи 8 лифт қоидавӣ ҳаст. насб кардагӣ бардору дута лифт дора, якта гурзавӣ, якта лихтавой. 40 метри квадрати аст. 350,000 сомонӣ гуфта истодан. қоидавии ремонтш ягон камудӣ надора. хулоса хона дар шаҳр аст охир бардор азиз. манзили макони обод 350,000 сомонӣ нарх. ҳатман муомила дорад. дар наздикиш садикай бардоро. фарзандакош мо мерава уҷо бозӣ мекунад. хулоса ҳуҷҷатош қоидавӣ, ина марҳамат занг задан аст халос. мегзарем ба эълони чорумон. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Сино аст. дар 4 тут дар каничкаҳои автобуси 7. дар каничкаи автобуси 7 иборат аз як ҳуҷра дар ошонаи шашум дом бошад. дӯстон доми 8 ошонага аст. квартира дар 6 ошона. лифт ҳастая дӯстон. қоидави фақат даромадан зиндагӣ. 29 метри квадрати. бале дӯстон, бениҳоят квадрати хурд. квадрати хурд дӯстон. 29 метри квадрати. 350,000 сомонӣ нарх гуфта истодан. боз ҳатман муомила. ремонт шакай ҳисоби нуқтаи назар дӯстон бад нест, не ки каме ана квадратиш хурдтар. рақамҳои 918 52 92 28 WhatsApp дорад, марҳамат занг занед. мегзарем ба эълони панҷумон дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ ки дар ошонаи якум аст. квартира иборат аз 3 ошона дар Гипразем, дар ҳамин душанбе. корвон дай бардоро. ина фаромӯш накунед. иборат аз як ҳуҷра дар ошонаи якум. 30 метри квадрати аст халос. оинаи нилгун дорад, чизи 4 хати бардоро. муомила кунед. муомилаи хуб дора плюсамаи.
و شخصانی که مثال دارای یک فرزند باشه، اگر شما در راستی این خونه میزبه یعنی پاکریوتون میکنند، آب و برقش نیشتک، حیاتی خوب زندگی با سر میبرین. خلاصه 339,000 سومانی حتما معامله زیبا. دوستان از نام کانال ما زنگ بزنین و رقم های 908 90 70 42 اکاونت واتساپ دارد و هم دستی حتما مرحمت شیر بچه ها میتونید زنگ بزنین. خلاصه بیلون ششم میگذاریم. دوستان شما اگر هم خیلی کوارتیر باشه حتما مراجعت که مرد رو در مدتی کوتاه نصیب باشه کوارتیر های شما رو نیز سودا میکنیم بدیم. در گیپرازیم در کاروان دوستان باز یک آشانه در یک کاملا تایگه دیگر دوستان که دام دو باشد دامی 4 آشانه است. کوارتیر در آشانه اول 33 متر کادراتی دارد. 340,000 سومانی عین حال نرخ گفته زدن. همه حاجت خانه‌اش دوستان یک است. رقم های 966 اکاونت واتساپ دارد و هم دستی دارد. مرحمت 100% میتونید که شما عین حال زنگ زده مراجعت کنید. خلاصه حجتاش آماده، آب برق هست، آب گرم، آب خنک نیز موجود است. دوستان رقم های 966 88 31 گفتیم مرحمت میتونید که شما عین حال زنگ بزنید خانه را از نزدیک رفته ببینید. ریمونتش بد نبود. لایک را بزنید دوستان. من شما را با عید قربان تبریک تهنیت میگم. خوش من هستم دوستان. حتما آبونه شاید مهمانایی که نو آمدند، کوارتیر ها باشد، خانه ها باشد، زمین ها باشد، دوستان از کدام نقطه که در همین وطن خودمان رفته از نزدیک ویدیو نوار زنده میکنیم و بهر بینندگان پیشنهاد میکنیم. به شما تشکر که تا همین دم با من بدید نوار را تماشا کردین، لایک مانده میندار تا نوارهای آینده خدای یار مددگارتون باشد. پناهتون بخت دوستان عزیز.